И вот как живет мой родной тяжестый народ. Дни рождения, дни святого обрезания, встреча старых и новых друзей, юбилей старцев, похороны. қаҳрамони навбатии маҳфили дар суҳбати адиб Тимур Зулфиқоров, шоири рӯсзабони тоҷик шуд. чорабинии мазкур дар китобхонаи миллӣ бо иштироки даҳҳо адибону донишҷӯён баргузор гашт. дар маҳфил мавриди ҳаёту фаъолият ва рӯзгору эҷодиёти шоир, нависанда ва драматурги бузурги тоҷикистонӣ суҳбат намуданд. Аллах видит, как мы любим детей. Но когда много детей у человека, он смотрит все время вниз, он детьми занят, ему не до Аллаха, ему не до пророка, ему не до хамсоя, он только сидит вот на этом, понимаете? Тимур Зулфиқоров 17 августи соли 1936 дар Душанбе ба дунё омадааст. муаллифи зиёда аз 20 филми ҳуҷҷативу бадеӣ аст. аз ҷумла Рояли сафед, Мурғи сиёҳ ё Сокинони зеризаминӣ, Одам паси паррандаҳо меравад, Саробҳои ишқ ва Ишқи аввали Насриддин. ӯ ҳамчунин муаллифи 30 китоб аст ки ҳар яки он бо 12 забони хориҷӣ тарҷума шудаасту шумори нашрашон ба миллионҳо адад мерасад. Арбу мировой истории влекут пророки, мудрецы, цари и президенты теперь. Когда арбу влекут пророки и мудрецы, тогда арба блаженно придет в рай. Зулфиқоров қариби 60 сол дар Русия иқомат кардааст ва пас он бо даъвати президент Эмомалӣ Раҳмон ба Тоҷикистон баргашт. ӯ мегӯяд баъди баргаштан мехоҳад идомаи ҳаёташро дар зодгоҳаш гузаронад, чун шаҳрҳои калон барои адибону нависандагон имкон намедиҳад то бо Худо муноҷот конанд. Эмомалӣ Саидзод, Азия+.